Ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созаен хубен, саломатиётон хубай, настеренотон созай. Имрӯз бардро бо як навори пачкаи дига барои шуморо тайёр кардагем. Бисёри бардро мошинои хучуна дар WhatsApp мо роӣ кардан, гуфтанд ки реклама кунем. Бардро мо имрӯз ина реклама мекунем. Мошинои хубай, велики фурӯшӣ ҳам ҳастай, мошинои сабукрав ҳам ҳастай, хулоса ҳама намуди мошин ҳастай. Кадом мошине ки дар видеои пешина навистабдем, бисёрош ҳастай бардро. тамошо кунен ва чӣ мошине ки дар кора дар комментария бинависен. Ман агар арзонтар шуфтам мемонам. ва дастгирии моро фаромӯш накунед. Ҳам як дона лайки бепла бичохен, касе меҳмонем подписатсия кунед. Агар ягон кас хона мошини ягон чиз дига дошта боша, метавона ки нами рақамода дар WhatsApp-аш роӣ кунед. Мо барои харидорора реклама мекунем. навори имрӯзаро як ҷоя тамошо мекунем. рафтем. дӯстони азиз, навора сар кардем, як ҷода ёнбош кунен, видеои моро то охирша тамошо кунен. тенҷи бад омадагиай. Мошини десем бардро ВАЗ 21092 соли баромадаш 1998, сӯзишвориш бензин газ кор мекунад, кузов сидан, рангаш кабучай бардро, объем мотораш 1.6 литр, коробка механика. сои мошин гуфтагия ки мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мотор, коробка, хадавоиш 100%, аккумулятораш ҳам навай, 4 та баллони нав дора, ҳуҷҷатош бучидагиай, мотораш инжекторай. мошин қарор дора дар шаҳри Душанбе, нархша бардро 8500 сомонӣ мега, бо арзонам мешава. ина номрои телефонаш занг бизанед. дӯстони азиз, эълона давом метем, мегзарем ба як мошини фасон, мошини тенҷайне ки бовар кунед, састаянаш гарин рихтам да маъқул шид. ин мошини десем бардро Opel Vectra B мебошад, соли баромадаш 1996, сӯзишвориш газ бензин кор мекунад, мотораш 1.6 литр, коробка механикай. сои мошин гуфтагия ки ягон одаме нест ки ин мошина ҳай куна, отам ҳастаю, мошина ҳай кардан наметавона, гуфтагия барои ҳамин мефурӯшемша. ин мошин бардро қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, номи пештараш Регар, нархша 25000 сомонӣ мега. нархи арзон айне ки. ина номрои телефонаш бо савдо мешава. беҳуда занг назанед, гуфтагия. номрои телефонаш ҳаст, занг бизанед, 25000 сомонда бихаренша. дӯстони азиз, эълона давом метем, ҳамун як дона лайки бепла бижохем ва ҳамин видеоро дар имоатон падилитса кунен. касера мефора ки видеои хонаҳои фурӯшӣ тамошо кунам, дар комментария канали DM хидмат закрепит кардагием, бидроен як хабар бигирен. ва бардрои велики десен, велики скоростной, фурӯшияи састаяни нав, ҳама ҷош 100% кор мекунад, скорост дора, ҳолати баллонош ҳам навай, ягон ҷош варид надора, фақат мегири, ҳай мекунӣ, мегарди, гуфтагиай. ҳама ҷош созай. биё бибинем, бо арзон мешава. қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пештара Хурғонтепа, нархша 850 сомон мега бардро. ҳамаи ҳолати созай, састаянишам зурай, фақат мегири, ҳай мекунӣ, скоростҳошам кор мекардай. 850 сомон дар шаҳри Бохтарай. ина номрои телефонаш занг бизанед. бардоре ки дар видеои пешина гуфтабданд ки Opel Vmon солои 97, бардро ин Opel Astra F соли баромадаш 1997, сӯзишвориш бензин газ кор мекунад, кузов хетчбек бардро, рангаш золотистия, яъне ки ранги тиллоӣ, ранги хадавой, объем мотораш 1.6 литр, коробка механика. сои мошин гуфтагия ки мошин дар ҳолати хуб қарор дора, ҳама ҷош созай, срочни мефурӯшемша. қарор дора бардро мошин дар шаҳри Ваҳдат, нархша 30000 сомонӣ мега. нархи арзон айне ки бардро. ӯзам хеле мошина дар бозор пирс, мумкин 35-40 буга. не ки бародар 30000 сомониш гуфтесай. ина номрои телефонаш занг бизанед. дӯстони азиз, эълона давом метем, то охирша тамошо кунед, мошинои тенҷ дар охири видео ҳам ҳастай. ва чӣ мошине ки намондесам дар комментария бинависен, ман арзонтар ёфтам, барои шумо ранахер рекламаш мекунам. бардрои мошини десен Mercedes-Benz C-класс, соли баромадаш 1995, сӯзишвориш бензин газ кор мекардай, кузов седан, объем мотораш 1.8 литр, коробка автомат будай бардро. коробка автомат. сои мошин гуфтагия ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, илтимос беҳуда занг назанед. касе харидор боша ба занг бизанад, гуфтагия. мошин қарор дора дар шаҳри Душанбе, нархша 35000 сомонӣ мега. занг бизанед харидоро. дӯстони азиз, эълона давом метем, мегзарем ба мошини навбатӣ, Hyundai Sonata соли баромадаш 2002, сӯзишвориш танҳо гази холӣ будай, кузов седан, ранги сафед, объем мотораш 2 литр, коробка механикай. сои мошин гуфтагия ки мошин савдо мешавад, дар пеши ҳамин мошин биёен савдо кунед. илтимос мисол айдур савдо накунед. алиш ҳамеша ба ягон мошини қиматтар боша, болои ма сум метам, гуфтагия бардро.
ин мошине десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша 20500 сомонӣ мега. чӣ хеле гуфтам бардоро арзон ҳам мешава, алиш ҳам мешуда ба ягон мошини қиматтар болои сум медодай. ина номерои телефонаш маълумоти бештара занг мезанед. дӯстони азизи мошини десен Opel Zafira соли баромадаш 2000 солай. сӯзишвориш бензин газ кор мекунад, кузовша минивен гуфтагиай, объем мотораш 1.8 литр, коробка автомат будай бардоро. сои мошин гуфтагиай ки мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, электропакет ҳам доштай бардоро. мисол дари пеш боша ё дари қафо боша хай навистагӣ нест. касе харидор боша занг мезана, бо мисол ҳамаша мефаҳмонам гуфтагиай. қарор дора дар шаҳри Хуҷанд бардоро, нархша 41000 сомонӣ мега. 41000 сомонӣ. ин номерои десен бардоро номерои Тоҷикистон ай. арзон ҳам мешава, алишам. маълумоти бештара метавонем ки занг бизанем бардоро. дӯстони азиз, мегзарем ба мошини алишиам астай, фурӯшиам, Daiwo Matiz соли баромадаш 2001, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов хетчбек, объем моторша 0.8 литр гуфтагиай, коробка механикай. сои мошин гуфтагиай ки мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, касе харидори конкретни боша занг бизананд. варианти алишира мебинем ба ягон Opel хетчбек алиш мешидай. қарор дора мошин дар шаҳри Душанбе, нархша 21000 сомонӣ мега. чӣ хеле гуфтам бардоро, алиш ҳам мешава, арзон ҳам мешидай ба ягон хетчбек гуфтагиай. ина номерои телефонаш маълумоти бештара метавонем ки занг бизанед, мошини арзонака бихарем, 21000 сомон. бардоре ки Starex гуфта будам бардоро, ина як Starex-и арзон, соли баромадаш 2001, сӯзишвориш дизел, кузов минивен, объем мотораш 2 литр, коробка механик будай. сои мошин гуфтагиай ки мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, вагони мошин як даст гаштагиай, ягон камбудӣ надора, бо савдоам мешава. қарор дора мошин дар шаҳри Панҷакент, нархша 37000 сомонӣ мега бардоро. 37000 сомон. Starex 2001 сол. ина номерои телефонаш номерои Тоҷикистон ай бардоро, метавонем ки занг бизанем, Starex 37000-ра бихарем. дӯстони азиз, хаста нашиден охи, агар тамошо кардиса бошен, ҳамун як дона лайки бепала барои миннатҳои мо бижиқем, бо мо як рӯзпас дурӯзпас барои шуморам хеле наворои тенҷ мекунем. дӯстони азизи мошини десен Daiwo Nexia соли баромадаш 1995, сӯзишвориш бензин газ кор мекунад, кузов сида, рангаш сирх, объем мотораш 1.6 литр, коробка механикай. сои мошин гуфтагиай ки мошин созай, ҳуҷҷатош то моҳи декабрай, мотораш навай, моторша нав кардагием, ягон камбудӣ надора, гази бензин кор мекунад. фақат бардоро краскаш камбудӣ будай, тамом. мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, нархша 9500 сомонӣ мега. 9500 сомонӣ. занг бизанед. дӯстони азиз, эълона давом метем. ин мошини десен бардоро Vaz Nivai соли баромадаш 2000 сол. сӯзишвориш танҳо бензин. кузов хетчбек гуфтагиай, ранги сафед, объем мотораш 1.6 литр, коробка механикай. сои мошин гуфтагиай ки мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. бардоро ҳолатшам на самдели созай, ҳолати балонош, ҳолати краскаш, исусам ва тенҷай дар сурат маълумай. қарор дора дар ноҳияи Ховалинг, нархша 17000 сомонӣ мега бардоро. 17000 сомон мошини бланди хушрӯ соли 2000. метавонем ки занг бизанен, 17000 сомонда бихаренша, гарини хидмда маъқул шид. дӯстони азиз, эълона давом метем. ин мошини десен бардоро Vaz 2115 соли баромадаш 2003, сӯзишвориш бензин газ кор мекунад, кузоваш сиданай, ранги сафед, объем мотораш 1.5 литр, коробка механикай. сои мошин гуфтагиай ки срочна мошина мефурӯшем, ҳуҷҷат танировка дора, электропакетам доштай, сентр замокам доштай, бардоро мотораш звер будай, яъне ки мотори бақувват, мотори тенҷ будай. состояние мошинам бардоро чӣ хеле дар сурат десен 100%. қарор дора мошин дар ноҳияи Рӯдакӣ, нархша 17000 сомонӣ мега бардоро. 17000 сомондаш мо метавонем ки нами Vaz 2115 2003 сола бихарем. гарени зурай. ина номерои телефонаш, касе харидор бошен, занг бизанем бардоро.
دوستان عزیز اعلان دوام میتیم. اگر هم خیلی ماشین مالادیوژ نشموده معقول باشه در کامنتاریا بنویسین مثال چی ماشینی که در کارای مالادیوژ در کارای یا مثال ماشین اوپل بسیار تر مونیم کامنتار دا بنویسین بردرو ما حرکت میکنیم که ماشین گفتگی شما را بمانم و بردرو لایک هم فراموش نکنید. این ماشین دستم بردرو واز 21 ده سالی برآمدش 2006 سال ای 2006 سال سویشوریش تنها بنزین کوزف سیدن رنگ سربریسی ابیو موتورش 1.7 لیتر بردرو коробка механика سوی ماشین گفتگی که ماشین توزه موتورش پریورای همه جور 100% داکومنتوش بوچیدگی ای قرار دارم ماشین در شهر دوشنبه نرخش 15000 سومانی میگه بردرو سال 2006 15000 سومون اینا نمره تلفنش زنگ بزنین. бардро ва хоҳарои азиз ин буд навори мошинҳои фурӯшии имрӯза. касе ки то охири видеоро тамошо кард дар комментария рақам 1 бинависед. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо кардем. бардро агар видеои имрӯза шумода махкул шуда боша ҳам як дона лайки бепала барои меҳнатҳои мо биҷухем ва дар комментария бардро чӣ мошине ки намудум дар комментария бинависен. ман агар арзонтар шуфтум барои шумо раинам хел реклама мекунам. ва бардро як чӣ дига даёдум зад касеро мефурад ки видеои хонаҳои фурӯшӣ тамошо кунам дар комментария канали диеми хидмат закрепит кардагиам бидурен дар у канал видеои хонаҳои фурӯширо тамошо кунен ва дар ин канали десям бардро мошинҳои фурӯшӣ мешава. инам хел буд видеои имрӯза то видеои оянда худо нигаҳбонтон боша бардро хайр.